اسفندیار، شهلا، رستم، منیژه جان، کنی شیرینکای بیبی از جو خیستیم. وقتی خواب شد زود دندونهایتون رو شسته به بستر دروید. کنی اسفندیار، شهلا جان، айфону планшетҳоятонро ба ман диҳеду ба ҷога дароед. бибиҷон, афсона гӯ. ҳозир дар ин кор ба мо барномаи биё хобаки ширини мо аз радиои Фарҳанг ёрӣ мерасонад. як лаҳза ҷони бибӣ. хуб, ана ёфтам. мавҷи 106.5 FM. афсонаро акнун гӯш мекунему асалакҳои бибӣ. خوابی با راحت می رویم. ассалом бачаҳои азиз, имшаб ман ба шумо афсонаҳои зимистон барои чӣ дар кор ва аз ҳама ширинтар чистро нақл мекунам. афсонаҳоро нависандаи бачаҳо азизи азиз барои шумо навиштааст. зимистон барои чӣ дар кор? тобистони гунҷишкак хубу хуш гузашт. очааш барои вай ҳар рӯз кирмаку магасаку малахак меовард. вале ишкамчааш сер шавад нозу нуз мекард. ман ин малахакро намехӯрам, мегуфт, чунки малахак сабзтоб аст. барои ман малахаки кабуд биёр. гунҷишк малахакро худаш хӯрда ба ҷустуҷӯи малахаки кабуд мерафт. аммо гунҷишкак инашро ҳам нахӯрда гелос мепурсид. гелосро дида боз эркагӣ мекард. ман аз гелос безорам, мегуфт. минқору даҳонам сурхи баднамуд мешавад. гелосатро худат хӯру, ба ман ангури сиёҳ биёр. ангури сиёҳро дида мегуфт. ман акнун калон шудам оча, пистаю бодом биёр. аммо ба пистаю бодом ҳам нул назада ягон чизи дигар талаб мекард. бо ҳамин аҳвол тобистон рафту тирамоҳ гузашту фасли сармо расид ва барф бориду ҳаво хунук шуд. гунҷишкак ки ҳанӯз яксола нашуда ва ҳаргиз барфро надида буд, ҳайрон монда пурсид: ин чизи сафед чист? барф, ҷавоб дод гунҷишк. зимистон шуд ҷӯҷаҷон. ба ман сармо маъқул нест, гирья кард гунҷишкак. чаро барф борид? зимистон барои чӣ дар кор? гунҷишк ба ин савол кӯтоҳакак ҷавоб дод: ҷӯҷаи ҷон, зимистон барои чӣ дар кор аст, баъдтар мефаҳмем. ҳамон сол зимистон сер барф омад ва ҳаво хеле хунук шуд. гунҷишкон баъзан дона наёфта рӯзи дароз дар пеши тирезаҳо бо умед менишастанд, ки одамон дастархонашонро афшонанду нонреза хӯранд. боре дар назди тиреза мунтазири нонреза буданд, ки гунҷишкак гуфт: очаҷон, ёд дорӣ барои ман малахаку магасак дошта гелосу ангур меовардӣ? оҳ, чӣ қадар ширину гуворо буданд малахаку магасаку гелосу ангур. гунҷишк, ки мунтазири ҳамин фурсат буд, гуфт: акнун фаҳмидӣ, ки зимистон барои чӣ дар кор аст? барои он ки ба қадри рӯзҳои гарму форам ва нозу неъмати фаровон расем. гунҷишкак албатта хатояшро фаҳмид, вале аз шарм иқрор нашуд. бачаҳои азиз,
афсонаи зимистон барои чӣ дар кор инҷо анҷом ёфт. дар идома гӯш медиҳем ба афсонаи аз ҳама ширинтар чист. буд набуд дар як деҳа як сангтарош буд. сангтарош марди ҳаким буд. ба сари ҳар кас саволе, муаммое ё дар зиндагиаш мушкилие пеш ояд, ба вай муроҷиат мекард. сангтарош ба ҳар савол ҷавоб мегуфт. ҳар муамморо ҳал ва ҳар мушкилиро осон мекард. баъзан падари фарзанди худро меовард, ки ӯ таълиму тарбия диҳад. вай хуб гуфта ҳар касро ба шогирдӣ қабул мекард. як пагоҳӣ сангтарош чанд шогирдонашро дар сари баҳс дарёфт. бачаҳо ӯро дида албатта лаб фурӯ бастанд. сангтарош чизе нагуфт. 2-3 рӯз гузашт. як пагоҳӣ шогирдонашро дар гирди худ ҳалқа шинонду гуфт: ман донистан мехоҳам, ки дар олам аз ҳама ширинтар чӣ бошад. шумо 4 нафаред. ба деҳаи ҳамсоя равед. ҳар кас дари як ҳавлиро куфта, аз соҳиби хона ҷавоби ҳамин саволро пурсад. мардум ҳар чӣ гӯянд, айнан ба ман расонед. шогирдон аз пайи кор баромада рафтанд. рӯзи дигар ҳама дар ҳузури сангтарош ҳозир шуданд. вай аз шогирди якумаш пурсид: дар олам аз ҳама ширинтар чӣ будааст? шогирд гуфт: вақте ки дари хонаро куфтам, як мард берун омад. пурсидам, ки дар олам аз ҳама ширинтар чист? вай дар ғазаб шуд. гуфт, ки аҷаб бачаи аблаҳу бетамиз будаӣ. салом надода, масъала пурсида, ҷавоби муфт гирифтан мехоҳӣ. бирав ба роҳат. бисёр хуб, гуфт ҳаким ва аз шогирди дуюмаш пурсид: дар олам аз ҳама ширинтар чӣ будааст? ин шогирдаш гуфт: ман дареро куфтам. пиразане берун омад. салом додаму пурсидам, ки дар олам аз ҳама ширинтар чӣ бошад? пиразан гуфт: аҷаб саволе додӣ. ман чӣ донам? агар ба саволи ту ҷавоб гуфта шинам, шири дег ҷӯшида мерезад. бирав, аз ягон одами дигари бекор пурс. бисёр хуб, гуфт сангтарош ва аз шогирди сеюмаш пурсид: шояд ту ба саволи ман ҷавоб ёфта оварда бошӣ? шогирди сеюм гуфт: ман ҳам дареро куфтам. марди дарро кушод. салом додаму пурсидам, ки дар олам аз ҳама ширинтар чӣ бошад? мард гуфт: ҷавони хуб, ин саволро ба ту кӣ дод? ҷавоби ин савол ба кӣ дар кор аст? гуфтам, ки маро шумо фиристодед. хурсанд шуд. дар ҳаққи шумо дуо кард. дар охир гуфт: маро бубахш, ки намедонам. шояд асал аст, ё эҳтимол чизи дигар бошад. ҷӯянда ки ҳастӣ, ягон рӯз ҷавоби дурусташро пайдо мекунӣ, писарам. ҳоло даро ба хона, меҳмон шав. ман узр пеш оварда ба назди шумо баргаштам. сангтароши ҳаким гуфт: дар ҳамин гуфтугӯ ҷавоби савол ҳаст? бале устод, гуфт шогирд. дар олам аз ҳама ширинтар сухани хуш аст. сангтарош хурсанду қаноатманд гашт ва моҷароро чунин ҷамъбаст кард: дирӯз шумо баҳсу хархаша мекардед, ба ҳамдигар сухани талх мегуфтед, ҳолон ки ҳар кадоми шумо дар зарфи дили худ бисёр суханони ширин доред. пас чаро онҳоро аз дӯстони худ дароиқ медоред? бачаҳои азиз, ин ҷо афсонаҳои зимистон барои чӣ дар кор ва аз ҳама ширинтар чист анҷом ёфт. афсонаҳоро нависандаи бачаҳо Азизи азиз навиштанд. дар пешниҳоди барномаи биё биё хобаки ширини мо
سهم گذاشتند راوی ادیب بچه‌ها صنوبر عباد و اشتراکچی آزمون جمهوریوی فروغ صبحی دانایی کتاب است. کارگردان مغفرت ناصر و مؤلف لطفیه قربانова.